духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. Барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва то охири видеоро тамошо кунед. Ба маълумоти ҳамаи шумо ахборотҳои наварасонида дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонем. Аэрофлот ба душанбе парвозҳои мунтазам роҳандозӣ мекунад. Ширкати ҳавоии Аэрофлоти Русия эълом дошт, ки дар ояндаи наздик ба шаҳри Душанбе парвозҳои мустақими мунтазамро роҳандозӣ хоҳад кард. яъне чӣ хеле ки медонен, ширкати Аэрофлот ширкати российский мебошад ва дар ояндаҳои наздик хост ки махсус бо шаҳри Душанбе парвозҳои нав добавит кунанд. Гуфта мешавад ки ширкати ҳавопаймоии Аэрофлот аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия ба шаҳри Душанбе парвозҳои худро роҳандозӣ мекунад. Парвозҳои ширкати Аэрофлот рӯзҳои ҷумъа ва якшанбе аз фурудгоҳи Санкт-Петербург ва Душанбе сурат мегирад. яъне ки рӯзҳои ҷумъа ва якшанбе. Дар ҳоли ҳозир аз Тоҷикистон ба Русия ширкати ҳавопаймоии Сибир, Уральский авиалинии, Ямал, Северный ветер, Ютер ва ширкати тоҷикистонии Сомон Эр парвозҳоро ба анҷом мерасонанд ва ғайри ин ширкат чӣ хеле ки гуфтем Аэрофлотам дар рӯйхат ворид карда мешавад. Ва ногуфта намона ки ширкати ҳавопаймоии Аэрофлот бузургтарин ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Русия ба ҳисоб меравад. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳамиҷа оиди конкурси наве ки дар канали ма сар шидагӣ ба ҳамаи шумо маълумоти нав пешниҳод мекунам. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурси нав сар шидагӣ шоҳҷоиза 21099 ва 41 донаи дигар конвертҳои пулӣ. ғайри ин се нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, рӯзи финал сюрпризшон дорем. имрӯз барои шумо як аксия мекунам. нафароне ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. дар карта сумтона мепартоен ва дар ҳамин ватсап чектона равон мекунен. конкурс ҳамагӣ 3000 дона билет дора ва 60% зиёди билетҳоро аллакай мо фурӯхтем. ҳама каса дастгирӣ кунен, мо финалате сар аниқ кунем. бобоназар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, саволи мада ҷавоб надодӣ. ака ҳамиш даям раҳмат, сарбаланд бошӣ ака, ҳамиқа навигариро пешниҳод мекунӣ, саломат бошӣ. ҳазор раҳмати калон нафароида ки ан ҳамин хел моро дуруст мефаҳманд. узри зиёд аз нафарое ки ба саволошон ҷавоб намегиранд. бисёре аз вақтҳое мешавад ки мо комментарияҳои такрориро намехонем. Каримов нависондай: акаҷон ассалому алайкум, граница гузаштан ба сроки патент бояд бубро ё ки мигратсионӣ? илтимос ҷавоб диҳед. ба сроки мигратсионӣ карта бояд ки граница перескат кунед. як каси дигар нависондай: ассалому алайкум ака, ҳамин саволи мада ҷавоб медодӣ. илтимос гражданини Россия бошӣ, Тоҷикистон барои дигар наёй, шукни, ягон проблема намешавад. ягон проблема намешавад. чӣ хеле ки аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия мераванд, зиндагонӣ мекунанд 5 сол 10 сол, вале бо тариқи ҳуҷҷат. шуморам ба монанди ҳамин мебошед. Зарипов нависонда: ассалому алайкум акаҷон, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. ман дар стройкат набудам, частни кор мекардам, выезди ма ҳуй мешавад ка илтимос ҷавоб диҳед. ман дар видеои динагӣ гуфтам ки выезди киҳо кушода мешавад дар авф, вақте ки қонун ба имзо барасад, баъдан мо метавонем ки бигем. Саидов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, яка писара хизмат мебаранд, ҳуҷҷат дорум, чанд бор аблава қапидаима, нишон додум, сарм дод, бо меган яка писароро мебаранд ва дар Қазоқистон меган граница гузашта намешавад, меган Тоҷикистон барои як моҳ меси бад меои. рост боша, илтимос ҷавоб диҳед акаи Сорбон. пешакӣ раҳмати калон. границаи Қазоқистон вақте ки аз Федератсияи Русия биромадана дар назар дошта бошӣ, агар мигратсиони картаи гости боша, бале дурустай, вале агар мигратсиони картат гости набоша, бо сразу диромада метавонӣ. оиди яка писароро ба хизмат даъват кардан, и гап дуруғай. яка писаро ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавад. асрориддин нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, барои ҳамин регистратсияи 6 моҳа мегуфтӣ, чӣ кор кардан дар корай? чӣ хеле ки регистратсияи 3 моҳа турӣ мекунен, ирам ба монанди ҳамон мерен, меспорен, тамом. ҷалолов нависондай: барои бачаҳои бозори садовод чӣ, бисёр документ надоранд, чӣ мегӯен Сорбон? ҳар касе ки дар Федератсияи Русия қарор дора, аввалан ин ки қонунгузории уҷра бояд риоя кунад. мисол барои муҳоҷиро патент регистратсия дар корай бояд ҳамин чизоро дошта бошанд.
Мадаминов нависонда: ассалому алейкум, барори кор шумода. Ман дар сохтмон кор кардагим. Россияда 4 сол бедакмен гаштам. Баъд қапидан через суд депорт кардан. Аз ман ҳам кушодан мешида бошад. бародарҷонои азиз, як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки ҳамин лоиҳа пешниҳод шид, вале қонунгузорӣ яъне қарори нав биромадагӣ нест дар ин мавзӯъ. Президенти Федератсияи Русия тасдиқ кунад, имзода ки бирасона, баъдан маълум мешавад ки киҳо авф карда мешаванд. Камтар сабр кунем ба ҳамин хотир. ҳафиззода нависондай: ака айхона як одам хизмат карда бошад, додар ё ки каша ба хизмат даъват мекунанд ё не, раҳмати калон. Агар зиёда ай ду бача бошанд, як бора ду кас ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан мешаванд бародар. Ва ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com